ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки дар канали мо обуна нашуданд, ҳатман обуна шавед ва нашуд реклама дар болои админ буда зан занед, ҳатман реклама кӯмак мерасонем. Хонаи навбати мо ана ҳамин аст дӯстон, забораш аз ҳамин тараф то ана ҳамин пеши дарвоза дӯстон. ду роҳ дорад хона дӯстон, якташ аз ин тараф ва дигараш аз ин тараф. дар пеши хона дӯстон масҷид, мактаб, садик, магазин ҳама чи ҳаст. ҳоз медарем ба даруни ҳавлӣ дӯстон. хонаро бинед то охирша. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед. ана ҳамин аст хона дӯстон. хона стили корейский, ноҳияи Сино, маҳаллаи Аул Сити. 5 сотиқ замин дӯстон. канализатсияи шаҳрӣ, хонаҳо ба кирпичи сурх бардошта шудааст. 6 дар хона, 2 санузел, 1 хол дар даруни ана ҳамин бино дӯстон. 250 квадрат. ҳози нархи мегем дӯстон, ба ана ҳамин нарх хонаҳо ремонт доранд дӯстон, фақат дарҳояш нест. ба ҳамин нархе ки мегем, ба ҳамин нарх дарҳояша мечаспонанд ба ҳамин наздикӣ. ана ҳамин деволе ки мебинед дӯстон, стена, полни, фасади ана хеле мешавад. ранги бино дар ҳамин нархе ки мегем. хонаҳо ремонт дорад, ҳозир медорем ба дарун ҳамаша тамошо мекунем. ина дӯстон иҷа агарот. хона стилш бениҳоят стили зебост. заминам замини рост. ана аз ҳамин ҷо медорем дӯстон, летни веранда иҷа. агар аз ин тараф равем дӯстон, як меҳмонхона аз ин тараф ҳам роҳ дорад, аз тарафи дурунам роҳ ва так подвал. 250 квадрат. беғаз аз подвал биное ки мебинед дӯстон, 12 ба 11 аст. 11 тарафи дарун, 12 тарафи паҳниш. ростаки дӯстон кухня мешавад. ҳамин кухня, сантехника, ҳама чизош гузарондагие, болош натяжной. не ростаки дӯстон холи калон. шам натяжной, полои якум дуи мошина ҳамаш ламинат. дар якум мошина дӯстон ду дар хона. якаш гуфтем ана ҳамин аст, ин меҳмонхона. ана ҳамун даре ки нишон додем, зал аст, зали калон. дарҳоша гуфтем ки ба ҳамин наздикӣ меоранд, мечаспонанд. ин душевой дӯстон, дута санузел, якта як мошина, дигараш ба болода дуюм мошина. ана ин дуюмги хонаш. мебароем ба дуюм кушона.
дар дуюм ошона дӯстон 4 дар хона. Ҳамин хона ки мебинед поёнда зал буд дӯстон, болода ҳамин хона аст. Сеюмги хона. Ростаки чорумги хона ба ҳисоби 6 дар хона. Ростаки дӯстон як балкон мешавад. дари меҳмонхонае ки дида будем дӯстон аз тарафи дурун ҳам гуфтем дар дора. ин бари бино аст дӯстон, як падвали калон камтарак торик аст дӯстон, ба навор намегирем. ин пушти хона падвалам калон аст. обо дӯстон обои шаҳрӣ свето ҳаст, документҳо ҳама 100%. нафароне ки хонахар нестед дар канали мои дӯстон фақат тамошо кунед. аз шумо хоҳиш мекунем ки фақат лайк монед дӯстон, мунен эхтино дар комментария нависед. нафароне ки хонахара ҳатман дар канал будуроед видеоро тамошо кунед. номерои соҳиби хонаро дар поён мемонем дӯстон, занг занем. хоб як бор дигар такрор мекунем, хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, стили корейская дӯстон, маҳаллаи Аул Сити. 5 сотиқ замин, гуфтем аз раҳи калон 300 метр то даруни ҳамин хонаро дӯстон. канализатсияи шаҳрӣ ана ҳамунҷо дӯстон, канализатсия. хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. 6 дар хона, 2 то санузел, 1 хол дар якум ошона. 250 квадратни метр беғаз аз подвал. нархи хона дӯстон $150,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. бо савдо мешавад дӯстон, ин нархда бо савдо мешавад. дар ин нарх гуфтем ки дарҳои даруни междукомнати ҳамаро мечаспонанд ва анамин стенаро аз тарафи дурун ва берун фасад мезананд дӯстон, рангу бор мекунанд. $150,000 бо муомила дорад. номерои телефон барои тамос 935 78
77 00 935 78 77 00 зан занед дӯстон. ана ҳамин номер маълумоти пурраи хонаро медиҳад. тарафи дарун гуфтем 11 метр, паҳми хона 12. хуб, раҳмати калон барои диққат.